Восточным солнцем, добрая душа. Ты с судьбой играл в решку и орла. В жизни сделал ты немало, и поднимем мы бокалы за твои года, за радость, чтоб 100 лет вы жили с мамой. В жизни сделал ты немало. Ассалому алайкум, дӯстон, бинандаҳо, тамошобинони азизи шабакаи Шаҳнон. Имрӯз ҷамоаи табрикотии Шаҳнон дар деҳаи Оқсой, дар таги ана ҳамон зиёратгоҳи ҳазрати Довуд, дар хонадони зебои Қаҳрамонамак меҳмон ҳастем, ки имрӯз ҷашни зодрӯзи падари хонадон Қаҳрамонамак шуда истодааст. Имрӯза табрикот аз номи фарзандон Иномака, Файзиддинака, Гулнозоитӣ ва Камолиддинака табрик мегӯям. Ин лаҳзаҳои хурсандиро ҳамроҳи шумоён ба ҳам мебинем. Бо мо бошед, бо шабакаи Шаҳнон. Мо оғоз кардем, рафтем. Ассалому алайкум, меҳмонон, ассалому алайкум, падару модарон. Ҳамаи шумоёнро ба хонадони зебои Қаҳрамонамак хуш омадетон мегӯем. Қаҳрамонамак, ба назди Гулҷаҳон хола наздиктар меистем. Зодрӯз муборак бошад. Рӯзи хурсандиро, мавлудро, имрӯза солгарди умрро бароятон муборакбод мегӯем. 120 сола шаведу баъд аз он пир шавед. Имрӯз шуморо аз номи тамоми ҳамин дӯсту ҷӯраҳо, аз номи фарзандони азизатон, ки бо як меҳнати ҳалол калон кардем, аз номи Иномака, Файзиддинака, Гуллозоитӣ, Камолиддинака, аз номи Гулҷиҳон хола шуморо табрик мегӯем. Бигзор фарзандон гуфтанд, ҳамроҳии Файздинака суҳбат мекардем. Ҳусейнҷон, падари мо падари меҳнаткаш ҳастанд, меҳнатдӯст ҳастанд. Мана ҳозир синни 64 ба даромадан, ҳамин синну сол баям ҳоло аз паси зиндагию аз паси касбу кори худашон ҳастанд. То ҳастии ҳаёт бошану дар сари мо соябон бошанд. Мо фахр мекунем, ифтихор мекунем, ки чунин падар дорем. Дар ҳақиқат падари мо қаҳрамони хонадони мо ҳастанд, қаҳрамони зиндагии мо ҳастанд. Чун гуфтам, ба номашон ҳам қаҳрамон, ба монанди номашон худашон ҷисми ана ҳамон қаҳрамонӣ доранд. Дар ана ҳамон Афғонистон, дар ана ҳамон ҷангҳои бузург иштирок карда, мана ҳозир барои фарзандон то ҳол хизмат карда истоданд. Бигзор ҳамеша соябон шуда гардед. Имрӯз аз номи фарзандон бароятон мегӯем: падар, ту кӯҳи бар осмон, мо кӯҳпораем, ту қуллаи баландию мо ҳамчу пораем. Берун шудан зи роҳи ту бар мо фалокат аст. Ту мисли роҳи оҳанӣ, мо чу қатораем. Дар фикри зиндагии мо обу адо шудӣ. То мо шудем ба по, ту худ дарди по шудӣ. Сар то ба по пандиву дунёи ҳикмати бемисл бар бузургиву файзу саховатӣ. Қаҳрамономак, солгарди умр муборак бошад. Бигзор ана аз ҳамин давраи достон кам нашуда, сиҳат саломат, ҳамроҳӣ Гулҷиҳон хола сари фарзандон бо ҳоҷи бобову ҳоҷиёна шуда гаштан барои шумо насиб кунад. Имрӯза рӯзи хурсандиро бароятон муборакбод мегӯем. Ана ҳамин кошонаи зебо, ки бо як меҳнатҳои ҳалол сохтеду, бигзор ана ҳамин кошонаи зебоятон ба ҳаҷи ошиҳо шаваду мо омада шуморо табрик кардан насиб кунад. Имрӯз рӯзи хурсандӣ муборак бошад. Ва дар ин ҷо мехостем сараввал китоби қиматбаҳотарин, китоби Қуръони Каримро пешкаши падар, пешкаши модар кунем. Баъд аз он бошад, боз суханҳои табрикотиро шунавем. Марҳамат, зодрӯз муборак бошад, марҳамат. Албатта, гулдастаҳои зебо барои онаҷони азиз. Муборак бошад. Мехостем шириниро наздиктар биёранд, шириниро барои мо аз он танаввул кунем. Марҳамат. С днем рождения! Льются поздравления. Здесь сегодня кайф и танцы без ограничения. Муборак бошад. Разницы, приеду, потому что день особый на табло календаря. Хоть на Мазде, Муборак бошад. хоть на Жигули, да больше. Ничего не надо больше, просто быть возле тебя. Ничего не надо больше, просто быть возле тебя. Зодрӯз муборак. Рождения, льются поздравления. Здесь сегодня кайф. Гулҷиҳон хола, чанд сол шуд тӯй шуда гуфтам ба? 38 сол. Қариб 40-солагии тӯй. Бигзор 50-солагиашам ҷашн гирем ва сари фарзандон ба пири ба давлат шуда гаштан барои ҳамаи ҳардуи шумоён насиб кунанд. Имрӯз соат чанд буд табрик карда қаҳрамон амакман? Ахотир омада. Ҳозир анамон штрафной ш карда, чор қатор шеър хонда табрик мекунем. Марҳамат. Илоҳим сари фарзандош дастададра. Раҳмат. Саломат бошанд фарзандон. Файздин ака, марҳамат. Раҳмат. Идома накардем. ҳамеша. Майлиш, майлиш. Ҳар рӯзи бахти ҳукуматиёна додо бахти гардед, бахти мо сар саломат бошед. Камера гирифта хусур карда. Табрик мекунам. Қаҳрамон бо мана соли пайғамбар ки табрик мекунем ва ҳамсифо омада. Маълим суханҳои давом мекунанд. Ассалому алайкум, ин тарафта, ҳамиҷаба, ҳамиҷаба, ҳамиҷаба. Азоми ҳамсифата табрик кунем. Бана инҷа. Ассалому алайкум. Овози мана фаҳмида рафта. Мана дина бача будем, дар ҳамин кӯҳҳои Оқсой давида када бозӣ карда мегаштем. Ина бинем ки аллакай бобо шудем. Мана дар қатори невараҳо, чевараҳо шидем. Ҳамин қаҳрамон ҷура худ ҷон номи бисёр дорӣ: қаҳрамон, ҷамоли, коллеи ҳамин Афғонистон. Сиҳат саломат ман омадем. Инам як давлати калона. Дар сари ҳамин фарзандо, дар сари невараҳо ҳама вақт соҳу амон бош. Аввал мана акаи пешобурам омада. Мана ина бин ки ҳар як чиз вақти соат дорад. Спортам эстафети паличка мегам. Ҳамин якас бурда паличка, якаси дига доанда кор. Акнун ҳамин меҳната фарзандона метем, тараф дам гирем. Ин тарафи 64, 63 як умри калон инам. Ҳама вақт дар сафонат ҳамин хел кушоягӣ бошад. Барои хешу таборҳо хизмат кунем. Акнун не хизматам намекунем, ва ё хизмат кунам. Умри дарозтия. Тира табрик мекунем аз номи ҳамсинфо. Саломат бошед. Ташаккур, раҳмат. Марҳамат. Ҳамин гапа агиҷи ёфтегӯе. Саратон сабзу рухатон зебо, вуҷудатон бебало бодо. Ба ҳар ҷое ки амакин кати янган бошад, нигаҳдорашон Худо бодо. Аввало ассалому алайкум, ҳамдеҳагон ва меҳмонои азиз. Иҷозат фармоед, ман аз номи коллексияи худам, амакам, хешу таборо табрик кунам. Илоҳӣ амакум 100 сола шава, баъд аз ин бо пир шаванд. Ин умри пайғамбар туй. Пайғамбари ма дидан, умрша дидан. 100 сола шаве амак, кати янгам хуша пир шаве, ҳузури фарзандо бинӣ. Дар сари мо боше. Ва як ду се суруди шух шава, хешу таворо, хизматгоро бо рақс табрик мекунам. Ба диққататон раҳмат. Раҳмат, саломат бошад. Модарон, табрик мекунед ми? Ки табрик мекунад? Пушта гап зан гиреба. Азиз, мана имрӯз рӯзи зодрӯзи Қаҳрамон. Мо аз номи ҳамсифа, ҳамин духтаро Қаҳрамонро табрик мекунем. Илоҳи сарда умраки дароза бинанд, рустаки фароза бинанд, хати ҳами Гулҷон куша пир шаванд, пири бадавлат шаванд, ҳузури фарзандон, невара, эвара, чередан насиби рӯзӣ гардонад, дар сахонашон ҳама вақт кушода бошад. Мо ҳамсинфо мо ба хонаҳои инҳо ба меҳмонӣ бием. Раҳмат, саломат бошанд. Марҳамат. Бачаҳо. Ассалому алайкум, аҳли оилаи Қаҳрамон, аҳли ҳамсинфо. Мана имрӯз рӯзи хурсандӣ дар даргоҳи Қаҳрамон, ҷураи мо. Қаҳрамон ҳамсинфи мо ҳаст. Мо як ҷоя 10 сол хонда, як дар як ҷо бо ҳамдигар калон шуда. Мана ҳама ҳамсинфо дар ҳамин ҷо нишаст иштирок доранд. Ман аз номи ҳамаи ҳамсинфо Қаҳрамонро ба ин рӯзи фирӯзаш, ба ин рӯзи хурсандиаш табрик менамоям. Ба Қаҳрамон умри дароз металабам, сиҳат, саломатӣ, бо ҳамсараш умри дароз бинад, ҳузури фарзандҳоша, набераҳоша бинад. Боз аз ин ҳам тинҷтар шудам, як дар сари набераҳо ҳама сиҳат саломат бошад. Раҳмат барои Саидуллоҷон, шумо як. Ассалому алайкум, аҳли давра. Мана имрӯз рӯзи зодрӯзи ҳамсинфи азизамон, дӯсти азизамон Қаҳрамонҷон мебошад. Мо аз номи тамоми аҳли давра Қаҳрамонро табрику таҳниятҳо мегӯем. Ба вай умри дароз, сиҳат, саломатии бардавом умедворем. Дар бораи Қаҳрамон фикрҳои бисёр нек гуфтан мумкин аст, ки дар оилаи Файзиевҳо Қаҳрамон ин як ҳамин ҳамаша кашоло мекунад, меҳнат карда. Алами Қаҳрамон дар кӯҳ пушта алами хел меҳнат карда, ҳама ҳиссаи хуша дар тамоми оилаи хеш таборош расондагӣ шахс мебошад. Барои ҳамин на мо суханҳо гуфтем, аз ҳама гапҳои суханҳои тоҷикия нағзаш пир шав, пири ба давлат шав, яъне ба маъное ки Қаҳрамон бедарду беранҷ бош, Худо каматия, ғама натия, доим дар ҳамин давраҳои невараҳо бош. Ҳамин мо албатта ҳами Қаҳрамона нағз бинем, бача дилсофи нағзаин ва ҷо суҳбатҳои нағз ва ташкилотчиаин. Ба ғайр аз ин ташкилотчи ҳами ҳамсинфҳоро сафи ҷамъ карда, ҷо ташкилотчи хизмати калон дорад. Раҳмат ба шумо, умри дароз бинӣ, доим ҳамин дар давраи невараҳо бошӣ. Раҳмат. Мана бо ҳамсинфҳо ҳама гурӯҳиштаги ҳама ҳамсинфҳои Қаҳрамон мебошем. Раҳмати калон. Бо пир шидум та ташкилотчия напартои бо. Класскома, класскома. Ина олту бо. Духтар 50 солагӣ оли ташкил мекунад. Хатми мактаб онам 50 солагӣ. Гире бачо. Айн бад мешинем бачо. Раҳмат, саломат бошанд, ташаккур мегӯем. Набераҳо агар табрик кунанд, суханҳояшонро шунавем, агар не, рақс гӯянд, агар рақсему хурсандем. Шодиёна. Марҳабо. Ҳамин орта наменамо? Assalomu alaykum. Sizni Xizmati xalq. Tug'ilgan kunlaringiz bilan tabriklayman, bobojon. Umringiz uzoq bo'lsin. Раҳмат, саломат бошанд. Навбата рақс медиҳем. Берун зимистон бошадам, боду ҳавои баҳорӣ, як ҷоя ҳамон аз боду ҳавои баҳорӣ баҳраманд шуда мерақсем. Қаҳрамонамак, зодрӯз муборак, 120 сола шавед, давлати пириро дида гаштан насиб кунад. Марҳамат, суратҳои рақсӣ барои шумоён. Дар хонаи ишқ дилбаре дорад, ҳар кӯкул зад. گلنار بیا با بالینم، آی اوج و برار بیا با بالینم، شبنم گلنار بیا با بالینم، آی انار انار بیا با بالینم، شبنم گلنار بیا با بالینم، آی انار انار بیا با بالینم، شبنم گلنار بیا با بالینم. شانه می آید ما راز غم خانه می آید در موی سیت شانه می آید. ای باغ و بهار بیا با بالینم، شبنم گلنار بیا با بالینم، ای باغ و بهار بیا با بالینم، شبنم گلنار بیا با بالینم، ای انار انار بیا با بالینم، شبنم گلنار بیا با بالینم، ای انار انار بیا با بالینم، شبنم گلنار بیا با بالینم. ای انار انار بیا با بالینم، شبنم گلنار بیا با بالینم، ای انار انار بیا با بالینم، شبنم گلنار بیا با بالینم. هر کاکل زد اختری دارد در خانه عشق دلبری دارد، هر کاکل زد اختری دارد در خانه عشق دلبری دارد. آی اوج و برار بیا با بالینم، شبنم گلنار بیا با بالینم، آی اوج و برار بیا با بالینم، شبنم گلنار بیا با بالینم، آی انار انار بیا با بالینم، شبنم گلنار بیا با بالینم، آی انار انار بیا با بالینم، شبنم گلنار بیا با بالینم، آی انار انار بیا با بالینم، شبنم گلنار بیا با بالینم، آی انار انار بیا با بالینم. ناله کنم نمیشه خندان بودم همیشه در تگ دل آزاره دوان دوان بپیشه، ناله کنم نمیشه خندان بودم همیشه چکی چکی بالا نبین شتر شتر نمیشه. ای یار بیا دلدار بیا دلم ربوده گویار بیا، ای یار بیا دلدار بیا دلم ربوده گویار بیا. کاش که دانم دوای چشمم تو شده درد و دوای چشمم، یا که بینم رهای اشکم تو بودی سرد و گرمای جان. ای یار بیا دلدار بیا دلم ربوده گویار بیا، ای یار بیا دلدار بیا دلم ربوده گویار بیا. ناله کنم نمیشه خندان بودم همیشه در تگ دل آزاره دوان دوان بپیشه، ناله کنم نمیشه خندان بودم همیشه چکی چکی بالا نبین شتر شتر نمیشه. ای یار بیا دلدار بیا دلم ربوده گویار بیا، ای یار بیا دلدار بیا دلم ربوده گویار بیا، ای یار بیا دلدار بیا دلم ربوده گویار بیا، ای یار بیا دلدار بیا ҳамра будем, гӯё бия. آها کنیم چیکار کنیم ناز برانگیش دلن، آها کنیم چیکار کنیم ناز برانگیش دلن. آها کنیم چیکار کنیم ناز بدن گیجدلن، آها کنیم چیکار کنیم ناز بدن گیجدلن، گیجدلن گیجدلن ناز بدن گیجدلن، گیجدلن دلن دلن ناز بدن گیجدلن. Ёр омаду ёр омад, хандида ёрам омад, як бӯса талаб кардам, чашмаш ба гирён омад. Ёр омаду. Гуфтам садо парибон, аймои кишвари ҳусун, бобо хубони худран талло повари усун, сар то ба по надорад аймои анвари усун, дар шаби хубу рӯё ҳасти ту сарвари усун, охи зитан барояд ин шоди ғам кашидан, ин шоди ғам кашидан, охи зитан барояд ин шоди ғам кашидан, ин шоди ғам кашидан. Ҳукми ғиромӣ он моҳи нав расидан, он моҳи нав расидан, ман кашола дидам, гулҳоро чида чида, гулҳоро чида чида. Инак азизон, қаҳрамономакро дар рӯзи зодрӯзашон аз номи фарзандон табрик кардем. Ин лаҳзаҳои хонадонро ҳамроҳи шумоён ба ҳам дидем. Бо мо бошед, бо шабакаи Шаҳнон. Саломат бошед.